Вот, черный блестят, черный. духтаро ҳусейнҷона мусобиқа гусел карда истодам. ҳасанҷонам мерафтагӣ буд заявка пур кардагӣ, лекин мағзаш нест, намондам. Документы гир Ҳусейнҷон. Ҳусейнчик, куда едешь на соревнования? Новосергеевка. Новосергеевка меравад мусобиқава. На 3 дня. бонувони азиз, шуморо ба кор ба ширкати атомӣ даъват менамоям. дар ширкати атомӣ балҳои шахсиятон намесӯзад. мудоме ки балҳои шахсиятон намесӯзад, балҳоятонро ҷамъ мекунед, бо тариқи сохтани команда ба маоши баланд мебароед. ғайри кор кардан дар ширкати атомӣ метавонед маҳсулотҳои босифатро ба даст оваред. дорои ин гуфтаҳо, чойҳо барои вазни зиёдро партофтан, бадҳои ба монанди хему хем, спирулина ва ғайраҳо. маҳсулотҳои ширкати атомӣ бо сифати аълояш дар тамоми ҷаҳон эътироф гардидааст. барои кор кардан, яъне номнавис шудан, барои маҳсулотро ба даст овардан метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед ва ба ҳамаи саволҳоятон ҷавоб мегиред. инҷа духтаро ингредиентҳои тайёр кардем. 4 дона тухм, равғани растанӣ. чӣ хел равған бошада мешавад? равғани сливочный ҳам мешавад, растительный ҳам растанӣ ҳам мешавад, фарқ надорад. шир, манни крупа ва орд. ванилин илова мекунам ман ва цедраи лимон ёки апелсин. духтарои азиз, то омода шудани пирог биёед акнун якҷоя суҳбат мекунем. бисёр саволҳо мешавад оиди фарзандони ман, фарзандони рӯсам, ки барои чӣ шумо мусалмония намеомӯзонед, барои чӣ рӯмол намепӯшанд. ана ҳамин ба ҳозир ман шумова ҷавоб медиҳам духтаро. фарзандонам ман духтаро роҳи дурусткатӣ, роҳи росткатӣ тарбия медиҳам. вақте ки ман фарзандое ба оиламон гирифтам, ман якчанд пункт ба имзо мемонам. он пунктҳое ки мисол оиди ҳамин дини ислом, оиди дин, религия гуфтагӣ пунктҳо мешавад, ман ҳамунҷава имзо мекунам, ки ягон чиз ба ман фарзандома маҷбур намекунам гуфта. дуюмаш ин ки ин фарзандо дар қайди давлат ҳастанд. дар қайди давлат ҳастанд. ҳар моҳ ино контрол ба меистанд, ҳар моҳ омада тафтиш мекунанд. қатъи ин фарзандои рӯсам психолого омада суҳбат мекунанд. ба ҳамин хотир дигар чиз аз ин зиёд дигар чиза ман омӯзондан ба ҳақ надорам. мавзӯи дуюме ки ҳама ҷова распространён мегӯем, бисёр паҳн шудагӣ, ин мавзӯи худи ман. барои чӣ ман сатр намекунам, онҳое ки сатр намекунанд мусалмон нестанд гуфта, ҳамин хел гапҳои ман бисёр мешунавам. вақте ки ҳамин гапҳо ба гӯши ман мерасад, шеъри як шоир ба хотирам меояд. куфре чу ман гизофу осон набувад, маҳкамтар аз имони ман имон набувад. дар даҳр танҳо манаму он ҳам кофир, пас дар ҳама даҳр мусалмон набувад. ва хитоби ман ба ҳамон зане ки баромада ҳамава амри маъруф мекунад, дар бораи зиндагӣ насиҳат мекунад, хитоби ман ҳамин ки пеш аз насиҳат кардан гиребони худ дада якбор бӯй каш гуфтагӣ гапҳо ҳаст, халқ ба ана ҳамин чиза гуфтаниам. Аллоҳ ҳама вақт дар дили ман аст духтарони азиз, ҳама вақт ман бо худо ҳастам. ва хоҳарони гиромӣ, ин хитоби ман ягона ба як нафар аст. худаш гап соҳибаша меёбад. ба ҳамин хотир ман дигар хоҳарокати кордор нестам. онҳо сатр мепӯшанд, намепӯшанд, дигарокати кордор нестам. лекин хитоби ман ба он нафаре ки худаша мусалмон мегирад, оилаи одамоя вайрон мекунад, хитоби ман ба ана ҳамон нафар гап соҳибаша меёбад духтаро. вақте ки андеша мекунӣ, гап намезанӣ, хаб мешинӣ, фикр мекунад ки ман аз вай тарсидам ё ки метарсам. ино андешая чун тарс қабул мекунанд. ва ман маҷбурам ки ҳамин рӯз ҳамин мавзӯъа ман нуқтаи кулминатсионӣ гузорам. ба зани мусалмони сатрпӯш таъна задан, маломат задан, одамои камбағала пас задан, одамои бепула пас задан, магар ин раво аст духтаро? магар ин мумкин аст? сатра мепӯшанд, мебуроянд, мегӯянд ки 5 вақт намоз мехонанд, китоби Қуръон мехонанд,
охир инсон пеш аз намоз хондан, пеш аз сатра пӯшидан, ту аввал фикр кун, ки ҳамон 4 кӯдаки ноболиғ ба 4 кӯдаки бегуноҳ ба ту пагоҳ чӣ ҷавоб метӣ? ва боз як чизи дигар худашона сафед мекунанд, ки дар мусалмонӣ, дар шариат ба як мард 4 зан раво аст. ба донистани ман он вақт раво мешавад, ки 4 зана баробар нигоҳ кунӣ, на ин ки зани якума бо 4 кӯдакаш ҳуқуқоша поймол кунӣ. барои шавҳарои секрет нишон қасами дунёе мехӯранд, баъд 3 рӯз пас боз қасам мехӯранд, ки ҳама корашон аз рӯи шариат аст, онҳо мусалмон ҳастанд, онҳо аз рӯи шариат кор мекунанд. ин хеле мусалмонию ин хеле шариата ман навдидам, хоҳарони азиз. рости гап, ман ҳамин мавзӯя расидан намехостам, ки дар канали ман ҳамин хел негатив шавад, лекин маҷбур карданд, шахсияти мана расидан, ман маҷбур шудам ҳамин мавзӯя биёям, ҳамин мавзӯя гап занам, муаррифӣ кунам. акнун биёед ба пухтупазамон баргардем, влогамонро давом медиҳем. заготовкаҳои ман ҳамаш тайёр, инҷа сабзӣ, ҳама чиз тайёр. баъзе вақтҳо мешавад, ки картошкаям 3-4 кило тоза мекунам, майда мекунам, барои суп тайёр мекунам. вақт надошта бошам, ваям меҳад удобне. инҷо кам тарафи дигар орд илова кардам. шумо мебинед консистенсияи хамиракона. агар баъзе ордҳо мешавад, ки бисёр илова намекунӣ, уже худашон ғафз мешавад, хамир уже монанди сметанаи 20% мешавад. консистенсияи хамир намихел монанди сметанаи 20% бояд шавад, духтаро. ва ман ин вилкаки коркардана дӯст мебарам, духтаро. вақте ки бирён мекунам, ягон чиза вилка истифода мебарам. барои хамир вилка, рости гап, ман одами советӣ, ҳамин чизои оддия дӯст мебарам, чизои оддия кор кардана. намихел. ва акнун дақиқаҳои кулминатсионӣ аз ҳамин какао ман илова мекунам, валенчи шоколад. намихел ман на глас илова мекунам, духтаро. намихел кам тараф дигар метавонам илова кунам, тақрибан як қошуқи дигар. намихел бас тамом. ана духтаро. ва акнун ман кисида мегирему, ана ҳамин тарфашкати, чорпаи ҳамин тарфашкати метарошем. ҷои калонашкати тарошида мешавад, духтаро. ҳамон ҳамин кифоят. бисёр лозим не, вақте ки бисёр мекунед тахир маза мешавад. ана ҳамин кифоят. ана духтаро, ана ҳамин кифоя аст. Oye, te pasa o bien, nunca has podido saber que no soy, no ya sabes nada. Udah lagi buat era lagi buat lagi. Trabajan. Apa orang kasih mangga ke satu orang, aja. Nak coba juga. Cinta. Ana духтаро, пироги мо тайёр шуд. ана духтарои азиз, пироги мо ҳам омода шуд. акнун сахарни пудра мекунем, камтар хунук шавад мебурем. аҷои бодум аст. апелсин илова мекунем, духтаро. ва чои каркадаи духтарои азиз илова мекунем. ана ин хел, духтаро. ин ҳам ранг метиҳад, ҳам маза медиҳад. ягон хер зарар надорад, на барои кӯдакон, на барои дигарон. ана ин хел дидед? ана ин хел мешавад. ана духтаро, алоба хомӯш кардем. капоти мо тайёр шуд. ана ин хели лапша илова мекунем, духтаро. яични лапша. тамом, як бор мебошад, супчики мо тайёр.
нисфирӯзӣ истеъмол мекунем. биёед якҷоя хӯроки нисфирӯзӣ истеъмол мекунем. Смотрите. Что там? Ой, не урони, смотри. Видите? Лялечку. Видите самолетик? Ана духтарако, пирога бинед чӣ хел дар ош ҳами хел рассипчиде шуд. Аз ҳисоби манни крупа пирог ҳами хел аҷоибот мебиёд. ба мо иштиҳои таом ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. Дар ҳамин ҷо влоги имрӯзамонро ба охир мерасонем. То наворҳои оянда худо нигаҳбони мо ва шумо бошад.